падару модари Санам ба ман хиёнат карданд. гуфтанд ки аз ин пас домоди мо ту нестӣ, балки ҷанговар аст. яке датаги ҳамин ниқоби ҷанговар қадами қурбон боша, баъд духтарта мебураметиш. ин одамо беақл шидан ба худо. ҳозир датаи подлекси 570 набоша ку духтарша наметата мегарди ба худо. ин чӣ замона? бале. тоба тоба. охир онҳо хоҳиши ҳиҷриро қабул карда надоштанд. маълум буда ки ин беқувват аст. вале айб аст охир. ин одам қаҳрамонест гуфта номзадиро барҳам дод, аз ин хел кор мешавад. муҳим ба қуввати одам нест, имон бояд ба қувват боша. Самир ҷавони хуб, ман масъаларо аз решааш маълум кардан мехоҳам. беин ҳам масъаларо решакан кара болои замин парфтаган. ягон роҳи ҳал дошта бошӣ бугу. дорам. чия? роҳи ҳал ин аст. роҳи ҳал нест, роҳи ҳал надорад. ту худо ҷунамаргит кана. Самир одами беақл. дамта бигӣ роҳи ҳала меёбум. ёфтам. аз ростӣ? аз ростӣ ёфтам. як фикри супер дорам. чӣ ёфтӣ ту? ту ҷанговарро лату кӯб кунӣ, домод кӣ мешавад? ҷанговар. савола такрор менам. ту ҷанговарро лату кӯб кунӣ, домод кӣ мешавад? ҷанговар мешавад. де хоҳар ё чад бумра дамта бигӣ ман ира пурсидестам беақл. ҷура охир ин ҷанговарро чӣ хел мезанад? бале яке Шавкат, ман ҷанговар чӣ хел мезанам? ҷанговар ман мешавам, ту мара задан мегирӣ. ба фикрам нақшаро фаҳмидӣ? гӯшотон ҷу меда. дар пеши авлоду аҷдоди Санам ман ҷанговар мешавам, ҳиҷрӣ меоя, мара дар замин меғавҷа чунон мезана. ана ба ман мегрезум, ту шеф мешӣ. қаҳрамони мо ҳиҷрӣ Санам бошад, аз они ҳиҷрӣ мешавад. хаба кор ки ҳал шуд, доли амора фуромӯш намекунӣ. бисёр хуб, вале ман як чизро нафаҳмидам. чера нафаҳмидӣ ҳайвон? ку бугӯ гӯш кунам. ҷураҷон, ҳамаи шатаро ту мехӯрӣ, ҳама хел не? иш ба гардани ман фикр накун. окей. ҳамин либосҳои ҷанговарро ёфтан дар кора. чаро ба ман нигоҳ мекунед? ман надорам. ҳиҷрӣ нақшамон оддияй. ман ҳоли байни ҳавлӣ мерам, баъд ту миёи ав тарафи ман воима мекунӣ, мара таҳдид мекунӣ. фаҳмидӣ? вақте ки авлодаи арӯсут болои ҳавлӣ буромаданд, баъд ту ҷура ба мара дар замин меафтонӣ, шапидан мегирӣ. фаҳмидӣ? задан гир натарс, ман намезанам та. ҳамин дар аъзои баданам назан, дигар дар лубоҷам задан гир. фаҳмидӣ? ҳамаш ҳамин қадар? ҳова ягон ҷои қинӣ надора. ҳалай тамом ака Шавкат, ин хел бошад осон. ҳиҷрӣ ҳамин гурдаи чапу ман пираса кадаги дамҷа назанӣ, бо эҳтиёт куда. бия чоқот кун ҷура. ғолибият муборак шавад. арӯсут насибут кана. ака Шавкат, бифармо. агар ҳамин кор шавад биҳиш меравӣ. қурбонот шавам, морам барои ҳамин хел савоб гирем гуфта. Самир чашмота калон кушо нигоҳ ку ҷанговар наёя бо. Шавкат, бо либосҳоят кушти бобота. вазифаи ту чӣ аст? шухер. охир ман шуморо тамошо мекунам, ягон кори хатое шавад хабар медиҳам, ҳама якҷоя мегурезем. тамом. ғолибият ҳамон муборак шавад дар амони худо. ҳамамон якҷоя ғолиб мешавем. иншоллоҳ. охирон бор мегӯям, дигар туро дар ин ҷо набинам. аз дӯст доштаам дур мешавӣ, вагарна туро бисёр сахт мезанам. туро дӯст намедорам. дигар дӯст доштаи ту нестам. ҷони ширин ин қадар ҷанга макун, аз барои ҷанговар шуда дилтанга макун. ман ҳозир ӯро лату кӯб карда дубора дили туро ба даст меорам. аҳа, ҷанговарро лату кӯб мекардааст. ай ҷанговар писарам, ӯ чиҳо мегӯяда? бизан ӯро, зан. ҳаракати Шавкатро бубинӣ, ё худоё тоба. ака Шавкат, чӣ хеле пурӣ омад? абаша моам дар вақтш машқ кардагим. зури бади ака.
گفتم که غیر اعضای بدنم در کجای میفوره زدم بگی فهمیدی؟ ҷанговар ҳиҷриро назан илтимос танҳоро каме битарсону халос. духтарам ту чаро кордор мешавӣ? бигзор камени хуб зана туро. ҷанговар зан, писарам зан уро. ҷанговар ист ҳиҷриро назан. сахти бад задама кешав ای кард. بچه уста бизан нофун дар кард. ҳамон дигар намезанам. аз ин пас бо ақл шав ҷанговар. ба ту чӣ гуфтам ҷанговар? аз ин ҷо дур мешавӣ. дигар туро дар назди дӯздоштам набинам. фаҳмидӣ? кани ин ҷо биё биё. боварам намеояд. ҳиҷри ҷанговара зада истодааст магар? не ҷонам, ин ғайриимкон аст. чӣ хел мо аз ин ҷанговарро мезадааст? ҳеҷ ин хел шуда наметавонад. аҷоиб. ҳиҷри боз бизан ҷанговаро. бизан, боз ҳам бизан. чӣ қадар маро дӯст доштанатро нишон биде. парво накун ҷони ширин. инаш барои ту. одами пас. тоқат кун писарам. ҳозир меоям. ҳиҷри ту бародари ҳамо ки омадан я мушти дига дар он бизан фаҳмидӣ? майлаш тамома кешав кард. куби омадан барои ки ма давлини пас шед. не ҳоло наомаданд. ҳама ки омадан қурсоқ ма бақафу дар таи фукум якта бизан. тамом. ана ин хелисто. не дар ин тараф назан ки давдонам пулонба дора нашкана. ай тараф зан. тамом. исто ака. ранги кинои ҳиндӣ бизан бишака нараса. эй бача ҳиҷри сахт задистан. аз дӯздоштам дур мешавӣ. чанд бор ба ту гӯям? ҳиҷри шавкатшоҳро аз ростӣ зада истодааст. одами пас, нобакор, аблах, одами пас, ҳайвон. одам нести ту. ҳиҷри эй бача уста бизан ма шавкату мохина кишиме. хуб аст яка шавкат. дар гурдам задӣ ай. омадам домодам. ака шавкат. ай намура ка шавкат. ту киро мезанӣ? киро? домоди ман. ай домодам хез. туро сағ зад. писарам. ай хез. ай писарам. биё домодам. биё. ой ҷони ман. ай домодам. ча ҳайвони сахти бад задӣ. ай дида истодаи қодир чӣ хел домодам онро задааст. ваҳшӣ. ҳалолат бод ҳиҷрӣ. раҳмат падарҷон, ташаккур. яъне дар ту қувваи имон он қадар бисёр будааст ки ҷанговаро месадаи ҳалолат бод писарам. майдача. ай қодир, намешунавӣ магар? домодам онро задааст. домодам онро. ба худо занакҷон боз наранҷад ҷанговар. чӣ хел шатта курд ё худоё. акнун ин хел шуд қодир? бале, ҳамааш дар назди чашмонам шуд охир. ҷанговаро задӣ ҳиҷри. аз ин пас маро ту худат наҷот медиҳӣ. не намешавад. не, ман танҳо як домод дорам. маро танҳо домоди худам наҷот медиҳад. ӯ домодҷонам.